салом мухлисони ММА, ташаккур ки ҳамеша бо мо ҳастед. дар ин видео мо барои шумо чанд мавзӯи муҳим ва навотарин хабарҳоро аз олами ММА ҷамъ овардаем. умедворем ки видео бароятон писанд меояд. дӯстон, мо ба шумо беҳтарин пойафзолҳоро аз чарм ва замши тоза ки дар доғистони сесол мешаванд пешниҳод мекунем. сифати олии ҷавобгӯ ба ҳамаи стандартҳо ва нархи дастрас. доставка ба тамоми русия ва тоҷикистон аст. барои фармоиш дар ватсапи рӯи экран бода пойафзол нависед. ҳамаи маълумотро ба шумо мефиристанд. муҳорибаи дорубшон Аботов бар зидди Магомед Умархоҷиев расман бекор гардид. ин рақобат бояд дар доираи лигаи RSFC 30 январ баргузор мешуд. сабаби бекор шудани муҳориба ҷароҳати дасти Умархоҷиев мебошад ва айни ҳол санаи нави ин рақобат эълон нашудааст. дорубшо дар ҳолати хуб қарор дошт ва барои муҳориба пурра тайёр буд. ба ҳар ҳол бозгашти ӯро интизор хоҳем шуд. умар Нурмагомедов муносибати худро нисбат ба Пётр Ян шаҳр дод ва гуфт ки байни онҳо на дӯстӣ ҳаст ва на душманӣ. ба гуфти ӯ онҳо танҳо рақибанд, зеро дар қафас барои камарбанди қаҳрамонӣ меҷанганд. ҳамчунин Нурмагомедов гуфт ки дар сурати пирӯзӣ бар Дэвисон Фигередо фавран муҳорибаи қаҳрамониро интизор нест, вале бовар надорад ки Шон Омели низ дарҳол ҳаққи рақобат барои унвонро мегирад. ба гуфтаи ӯ эҳтимол дорад аввал муҳорибаи номзадӣ баргузор шавад ва реванши Мер Абдувалишвили бо Пётр Ян низ имконпазир аст. муҳорибаи Умар Нурмагомедов бо Фигередо, инчунин рақобати Омели бо Сонг Ядонг рӯзи 24 январ дар доираи UFC 324 дар Лас-Вегас баргузор мешавад. Искандар Мамадалиев дар бораи рақиби навбатии худ Али Багов ва сабаби интихоби ин рақобат дар мусобиқаи SCA 200 фикри худро гуфт. ӯ чунин қайд кард: уқубҳо паша шикор намекунанд, яъне ҳамеша бояд ҳадафҳои калон дошта бошӣ ва бо рақибони пурқувват рӯбарӯ шавӣ. дар бораи Али Багов гуфт ки рақиби бо таҷриба ва қавӣ аст, гӯштини хуб дорад, вале фаромӯш накунед, ҳеҷ кас мағлубнашаванда нест. ман аз ҳеҷ кас наметарсам, таъкид мекунад ӯ. Искандар бо боварии комил мегӯяд ки ба октагон мебарояд ва тамоми кӯшишашро мекунад то пирӯзиро ба даст орад. шумо чӣ фикр доред? дар комментария нависед. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. то видеои навбатӣ саломату пирӯз бимонед.